ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборо бо муҳимтарин хабар гузоришҳои тоза ки ҳамкорони мо омода мустақиман аз студияи марказии телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. Энергетика яке аз муҳимтарин соҳаҳои пешбарандаи иқтисодию иҷтимоии кишвар ба ҳисоб меравад. бо дар назардошти аҳамияти ниҳоят баланд доштани ин соҳа имрӯз ҳукумати мамлакат тамоми тадбирҳоро роҳандозӣ намуда истодааст то захирҳои обии кишвар самараноку эҳтиёткорона истифода шаванд. ин иқдомҳо на танҳо ба таъмини боэътимоди энергияи барқӣ балки ба рушди устувори иқтисодии миллӣ ва баланд шудани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ мусоидат мекунад. ҳамкорони мо дар ин хусус гузориш медиҳанд. расидан ба истиқлоли энергетикӣ ва дар ин замина таъмини рушди устувори иқтисоди миллӣ яке аз ҳадафҳои муҳиму стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маҳсуб меёбад ки марҳила ба марҳила бо бунёду фаъолсозии иқтидорҳои хурду бузурги энергетикӣ татбиқ мегардад. раванди мукаммалсозии инфраструктур, истеҳсоли барқ ва таъмини он ба ҳар хонадон яке аз афзалиятҳои муҳим дар ин самт дониста мешавад ки бо хароҷот ва меҳнати зиёд ба даст меояд. инак бо дар назардошти ба роҳ мондани муносибати дуруст нисбат ба истифодаи нерӯи барқ ки дар шароити кунунӣ амри зарурист ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон тағйиру иловаҳо ҷорӣ гардидааст. бо назардошти ҷой доштани қонуншиканӣ дар соҳаи барқ бе насби ҳисобкунак ва тариқи пинҳонӣ ё дуздӣ истифода бурдани он аз ҷониби баъзе шаҳрвандон ки ба поймол гардидани ҳуқуқҳои истифодабарандагони дигар ва зарарҳои калони иқтисодӣ сабаб шуда буд, қонунгузор зарур шуморид ки ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 253 илова 1-ро ворид намояд. меъёри мазкур ҷавобгарии ҷиноятиро барои аз берун дахолат намудан ба таҷҳизоти ҳисоби барқӣ ва ё тағйир додани он бо мақсади насупоридани маблағи истифодаи қувваи барқ, инчунин бе таҷҳизоти ҳисоби барқӣ истифода намудани нерӯи барқ ҷавобгариро муқаррар карда, шахсоне ки ба ин кирдор даст мезананд ҷазоҳои ҷарима ва ҳатто дар ҳолати ҷой доштани ҳолатҳои вазнинкунанда маҳрум сохтан аз озодиро ба муҳлати аз 6 то 10 сол пешбинӣ мекунад. пардохти саривақтии маблағи барқи истифодашуда, муносибати дурусту сарфакорона бо нерӯи барқ, пешгирии талафоти он ва бо ин васила саҳм гузоштан дар таҳкими ҳадафи муҳиму стратегии мамлакат дар умум мусоидат ба истиқлолияти энергетикӣ рисолати шаҳрвандии ҳар як фард ба шумор меравад, зеро сифати таъминот бо барқ дар бисёр маврид аз масъулият ва маърифати истифодабари он вобастагӣ дорад. дар марҳилаи кунунӣ сарфаи нерӯи барқ ва паст кардани талафоти он муҳим буда аз истифодабарандагон масъулияти ҷиддиро тақозо мекунад. дар ин маврид барои таъмини раванди муносибати дуруст бо барқ дар қонунгузории мамлакат ҷавобгарӣ пешбинӣ гардида ҷараёни истифодаи нерӯи барқ ба танзим дароварда хоҳад шуд. метавон ёдрас кард ки дар 10 моҳи соли ҷорӣ аз ҷониби кормандони мақомоти корҳои дохилӣ 8371 ҳолати ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ ва 247 ҳолати содиршавии ҷиноят ошкор карда шудааст ки нисбати нафарони ба ин кирдорҳо дастзананда ҷазоҳо татбиқ карда шудааст. ҳамакнун бартараф кардани масъалаҳои ҳалталаби соҳаи энергетика, хусусан комилан беҳтар намудани таъминоти нерӯи барқ ба аҳолии мамлакат ва соҳаҳои иқтисоди миллӣ тавассути ҷоринамоии назорати ба ҳисобгириву истифодаи дурусти нерӯи барқ сифатнок таъмин хоҳад шуд. дар баробари ин бояд гуфт ки ҳоло дар кишвар барои истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ ва напардохтани маблағи он ҷавобгарӣ низ пурзур карда шудааст ки аз кулли шаҳрвандон масъулиятшиносиро талаб мекунад. ҳамасола бо афзоиш ёфтани шумораи аҳолӣ, бунёди коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, талабот ба нерӯи барқ зиёд мегардад. истифодаи сарфакоронаи қувваи барқ барои рушд бахшидани соҳаи саноат дар коркарди ашёи хом ва таъмини пурраи сокинон бо барқи доимӣ мусоидат менамояд. тағйирёбии иқлим ва омадани хушксолии давоми чанд соли охир ба кам гардидани захираҳои обӣ дар мамлакат ба истеҳсоли нерӯи барқ низ таъсири манфӣ расонида истодааст. аз ин рӯ аз ҳар шаҳрванд масъулияти баланд дар истифодаи сарфакоронаи қувваи барқро тақозо менамояд. ба ҳамагон маълум аст ки ҳар сол дар ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ қадар корхонаҳои саноатӣ, чӣ қадар аҳолӣ афзоиш ёфта истодааст ва вобаста ба ин истифодаи барқ ҳам афзоиш меёбад. ба ин хотир
муосир аз тамоми мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон даъват ба амал меорам ҳамчун мутахассиси соҳа ки бояд барқро сарфаву сариштокорона истифода намоянд. ҳисобкунакҳои интеллектуалӣ ва ҳисобкунакҳои ҳозиразамон насб гарда истодаанд. ҳозир дигар хеле ин таъсири хуб расонд. баъди ба таъсир расидани қонунам мардум бо риояро зиёдтар карда истодаанд. оиди истифодаи барқ, дуздии барқ ва сарона истифода будани барқ хеле ва хеле ҳам кам шуда истодааст. бо мақсади баланд бардоштани маърифати истифодабарии нерӯи барқ дар ҳар хонадон ва омодагӣ ба фасли зимистон аз ҷониби мақомоти прокуратураи вилояти хатлон ва зерсохторҳои он дар шаҳру ноҳияҳо бо аҳолӣ ва кормандони соҳаи барқ мулоқоту вохӯриҳо анҷом дода мешавад. чунин як тадбир аз ҷониби прокуратураи ноҳияи шаҳри Туз бо кормандони шабакаҳои тақсимоти барқ дар ноҳия доир карда шуд ки ҷиҳати назорати қонунвайронкуниҳо дар самти истифодабарии нерӯи барқ пешгирӣ аз худсарона насб кардани таҷҳизотҳои барқӣ, ҳолатҳои дуздии барқ ва сари вақт пардохт намудани ҳаққи истифодабарии он аз ҷониби сокинону кормандони идораву ташкилот ва дигар мушкилоте ки дар ин самт ҷой дорад тавсияву маслиҳатҳои судманд дода шуд. прокуратураи ноҳия ва ҳайати кормандонаш пайваста дар байни аҳолӣ, мардум, ташкилоти муассисаҳо вохӯрию суҳбатҳо ҷиҳати тарғибу ташвиқи қонунгузории барқ, сарфаю сариштакорӣ дар байни аҳолӣ ва яъне ҳолатҳои дуздӣ, исрофкорӣ, сари вақт пардохт намудани ҳаққи хизматрасонии барқ вохӯриҳо мегузаронад. дар вохӯрӣ иброз гардид ки бо мақсади пешбурди корҳои доимӣ дар самти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи аҳолӣ аз ҷумла пешгирӣ намудани истифодаи ғайриқонунии нерӯи барқ, насби ҳисобкунакҳои муосир ва ҷиҳати шарҳу тавзеҳоти тағйиру иловаҳо ба кодексҳои ҷиноятӣ ва ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби масъулин дар ноҳия пайваста чорабиниҳо гузаронида шуда оид ба масъалаҳои амалисозии самараноки сиёсати энергетикии ҷумҳурии Тоҷикистон маълумотҳои зарурӣ пешниҳод карда. яке аз омилҳои асосии рушди соҳаҳои иҷтимоӣ ва иқтисодии мамлакат ҳамчунин фароҳам овардани шароити арзанда ба сокинон таъмин намудани аҳли ҷомеа бо нерӯи барқ мебошад. новобаста аз тадбирҳои судманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои таъмини пурраи сокинон бо нерӯи барқи доимӣ айни замон ҳастанд омилҳое ки ба рушди соҳаи энергетикии мамлакат монеа эҷод менамоянд. ҳолатҳои зиёди дуздии барқ, тасарруфи маблағҳои соҳа ғайриқонунӣ, аз эътибор соқит намудани қарздории муштариён, аз нишондоди воқеӣ кам нишон додани ҳаҷми қарздории муштариён ва худсарона пайваст шудан ба хатҳои шабакаҳои барқӣ ҳастанд монеаҳои асосӣ барои пешрафти соҳаи энергетикии мамлакат. бо ин мақсад аз ҷониби прокуратураи ноҳияи Файзобод дар ҳамкорӣ бо мутахассисони соҳаи барқи ноҳия дар корхонаю муассиса бо сокинон ҷиҳати мақсаднок истифода намудани нерӯи барқ корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ мондаанд. санҷишҳои роҳандозӣ намудаи прокуратураи ноҳияи Файзобод нишон дод ки дар деҳот ва маркази ноҳия ҳолатҳои дуздии қувваи барқ аз ҷониби шахсони ҳуқуқӣ ва воқеӣ, аз ҷониби кормандони шабакаҳои барқ талаб кардани маблағҳои пулӣ ҳангоми васлу насби ҳисобкунакҳои барқӣ ба мушоҳида расид. аз ҷониби прокуратураи ноҳия баҳри ошкор намудани қонунвайронкуниҳо оид ба истифодаи нерӯи барқ дар давраи сипаршудаи соли 2025 санҷишҳо гузаронида дар натиҷа 11 нафар ба ҷавобгарии маъмурӣ, 1 нафар корманди шабакаҳои барқи ноҳия ба ҷавобгарии ҷиноятӣ, 3 нафар кормандони шабакаҳои барқи ноҳия ба ҷавобгарии интизомӣ кашида шуда дар асоси санадҳои эътиноии прокурорӣ 892 000 сомонӣ маблағи қарзи истифодаи нерӯи барқ рӯёнда шудааст. ҳамчунин кормандони прокуратураи ноҳияи Файзобод дар вохӯрии суҳбатҳо бо сокинон ҷиҳати мақсаднок ва сарфакорона истифода бурдан аз манбаъҳои алтернативии энергияи барқ дар мисоли истифода аз панелҳои офтобӣ мубодилаи афкор намуданд. кормандони ташкилоту муассисаҳо ба сокинони ноҳияи Файзобод моҳияти чорабиниҳоро хуб дарк намуда дар муҳлати муайян гардида маблағи истифодаи нерӯи барқро сари вақт пардохт намуда мақсаднок нерӯи барқро истифода менамоянд. маҳмадалӣ абдукарим, Аюби Маҳмурод, Файзобод, Ахбор. пойдории истиқлоли давлатӣ ба фароҳам омадани шароити мусоӣ дар рушди инфраструктураи сатҳи маҳал замина гузошт.
ساکنان و صاحبکاران ناحیه وسیع ولایت ختلان با جانبداری از سیاست سازنده حکومت مملکت در آبادانی و بنیادکاری‌های سطح محل تشبث شایسته نشان می‌دهند. چنین اقدام در حدود جماعت دهاتی به نام خدایار رجبوف ناحیه با مرام جریان دارد. گزارش در این خصوص. бунёди роҳ заминагузори асосӣ дар таъмини рушду пешрафти соҳаҳо ва зиндагии осоиштаи мардум ба ҳисоб меравад. Ба муносибати сазовор истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи восеи вилояти Хатлон сохтмони роҳу пулҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дошта бо маром ҷараён дорад. дар баробари ташаббускориҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ соҳибкорону сокинони ватандӯси ноҳия низ дар самти ободониву бунёдкориҳо ва рушди сатҳи маҳал саҳми арзишманд доранд. сокинони деҳаи кафтархонаи ҷамоати деҳоти ба номи худойо раҷабови ноҳияи восе бо дарки эҳсоси баланди ватандӯстӣ ва бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар афкор ва ҳам амалан бо ҳам сарҷамъу муттаҳид гардида баҳри саҳмгузорӣ дар ободии як гӯшаи ватан роҳҳои мошингарди байни кӯчаҳои деҳаро мунфарш карда истодаанд. соҳибкорону сокинони маҳаллии деҳаи кафтархона татбиқи ташаббусҳои созандаро дар маҳал идома бахшида бо саҳмгузории дастҷамъонаи бошандагон доир бар рушди инфрасохтори деҳот нақшаву ҳадафҳои судмандро мавриди амал қарор дода истодаанд. қаблан сокинон бо чунин ҳамдастиву муттаҳидӣ аз ду ҷониби роҳҳои мошингард ҷӯйборҳои обгузари кӯчаҳои ҳудуди деҳаро ба масофаи наздики 6 километр бетонрезӣ намуданд. тибқи нақша сокинон азм гузоштанд ки масофаи 10 километр кӯчаҳои деҳаро асфалтпӯш намоянд. ҳоло дар марҳилаи аввал мунфаршнамоии 6,5 километри роҳ оғоз ёфта корҳо бо сифати баланди меҳнатӣ ҷараён дорад. мо сокинон ифтихор мекунем ки дар ободии як гӯшаи диёри азизи худамон саҳми худро гузошта истодаем ва дар оянда кӯшиш мекунем ки чунин иқдомро боз идома диҳем. бо мақсади таъмини сифатнокии роҳи автомобилгард корҳои сохтмонӣ зери назорати доимии мутахассисон қарор дошта барои мутобиқ сохтани он ба меъёрҳои сатҳи баланди роҳсозӣ техникаву механизмҳои соҳавии муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи восе сафарбар гардида инчунин корҳои иловагӣ аз ҷониби сокинон бо қувваи дастӣ иҷро шуда ба сифату суръати роҳсозӣ таъсири бештар расонида мешавад. пешвақт роҳҳо фарсуда шуда гирданд ва бо иқдоми мардуми деҳа сокинони деҳа ҳама сарҷамъона шуда барои деҳаи худ маблағгузорӣ карданд ва оҳиста оҳиста мо ҳамин мушкилотро бартараф карда истодем. бовар дорам ки сатҳи зиндагии мардум хубтару беҳтар шуда ободонӣ дар ҳамин самт боз ҳам зиёдтар мегардад. иҷрои пурраи ҳадафҳои созандаи сокинон анҷоми марҳилаи дуюми роҳсозӣ дар деҳаи кафтархона ки масофаи 3,5 километрро ташкил медиҳад бо назардошти бунёди роҳҳои пиёдагузар ва таъмини равшаннамоӣ то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ карда мешавад. чунин раванди ободониву бунёдкорӣ дар деҳаи саричашмаи ҷамоати деҳоти худойо раҷабов низ бо иқдому ташаббускориҳои сокинону соҳибкорони ватандӯст идома дорад. баҳри таъмини сатҳи некӯаҳволии мардум давоми 3 моҳ инҷониб корҳои сохтмонӣ бо ҳашари дастҷамъонаи сокинон ҷараён дошта то кунун баъзе аз кӯчаҳои деҳа асфалтпӯш ва бетонрезӣ карда шуд. ҳамзамон чароғонкунии қисме аз кӯчаҳо низ иҷро гардида ояндаи наздик мунфаршнамоии 2 километр роҳи дигар оғоз меёбад. айни замон сокинон бо эҳсоси баланди ватандӯстона тадбирҳои ободониро вусъат бахшида раванди бетонрезии ҷӯйборҳои ду канори роҳҳои мошингузарро амалӣ намуда истодаанд. сокинон мақсад гузоштанд ки бо татбиқи пурраи нақшаҳои пешбинишуда ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо саҳмгузорӣ дар ободониҳои ин гӯшаи диёр ва дастовардҳои арзанда истиқбол хоҳанд гирифт. олим носирзода, хуршеди нодирхон, ноҳияи восе, ахбор. бинандагони гиромӣ барномаи иттилоотии ахборро идома медиҳем. аввалҳои созандагию ободонӣ ва бунёди роҳу пулҳо дар ноҳияи деваштеҷ ба ҳукми анъана даромадааст. имрӯзо сокинони ҳиматбаланд бо истифода аз мусоид омадани обу ҳаво роҳҳои солҳои зиёд ноободро тавассути техникаҳои муқтадири роҳсозӣ ва кӯмаки ҳамдеҳагон тахту ҳамвор ва ба мунфаршгардонии комил омода месозанд. идомаи матлаб дар гузориши ҳамкоронамон. ҷамоати деҳоти росровуд беш аз 60 километр аз маркази ноҳияи деваштеҷ дур ҷойгир мебошад. имрӯз мардуми сарбаланди ҷамоати деҳоти росровуд бо муттаҳидиву сарҷамъӣ иқдоми бунёди роҳҳои ободро
пеша гирифта беш аз 25 километр роҳро тахту ҳамвор намуда ба мунфашсозӣ омода месозанд. дар раванди корҳои бунёдкорию созандагӣ ба истиқболи ҷашни бузурги миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамаи 8 ҷамоатии шаҳраку деҳот аз ҷумла ҷамоати деҳоти ростровути ноҳияи наздикӯҳии Деваштиш бо истифода аз мусоид омадани обу ҳаво корҳои тахту ҳамворкунии роҳҳои қаблан ноободу ноҳамвор бо сифати баланд анҷом дода мешавад. амалҳои наҷиби роҳсозии аҳолии меҳнатқарини ҷамоати деҳоти ростровут натиҷаи тадбирандешиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор рафта, на фақат инфраструктураи маҳалро мукаммал месозад, балки ҳолати роҳу воситаҳои нақлиёт ва рафту омади сокинони водии мазкурро беҳтар мегардонад. хурсандиовар аст ки то имрӯз зиёда аз 10 километр роҳҳои калони нақлиётгард тибқи стандартҳои роҳсозӣ мунфаши асосӣ гардонида, мушкилоти чандинсолаи аҳолии заҳматкаш бартараф карда шуд. феълан пиру барнои ҷамоати деҳоти мазкур ба таври ҳашари дастаҷамъона ҳамроҳ бо ҷавонони саодатманди диёр роҳи аҳамияти маҳаллӣ доштаро тахту ҳамвор намуда ба мунфашгардонии асосӣ омода сохта истодаанд. дар ин амали шоиста саҳми сокинон, соҳибкорон ва ашхоси ба нияти адои ҳаҷ маблағгун карда бесобиқа буда дар тахту ҳамворсозии наздик 30 километр роҳи калони байни деҳавӣ беш аз 3 миллион сомонӣ маблағ сарф шудааст. зеро роҳи мазкур дар гузашта ҳамчун роҳи нообод шинохта мешуду бисёре аз соҳибони нақлиёти боркашу хизматрасон ба монеаҳои ҷиддӣ рӯбарӯ мегардиданд. алҳо бо ташаббуси шоистаю беназири сокинони деҳаҳои Ростровут, Даҳкат, Хишекат, Офтоброя, Бобучаки ҷамоати деҳоти Ростровут ва деҳаи Метки ҷамоати деҳоти Ваҳдат мушкилоти ҷойдошта бартараф ва вазъи роҳу ҳаракати нақлиёт беҳтар гардида истодааст. албатта ин ободиҳо ҳамаш пайрави гуфтаҳои ҷаноби олӣ, чунки сиёсати пешгирифти ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ободкорӣ, созандагӣ ва бунёдкорӣ аст. ҳамин мардуми ҳамин ҷамоати деҳати Ростровут ҳам ҳамин таҳти гуфтаи ҷаноби олӣ ба ҳамин мо роҳҳоро обод кардастем ки аз маркази ноҳия ҳамин деҳаҳои мо 60 километр дур аст. иқдомҳои сокинони ҷамоати деҳоти Ростровут ба редифи намунаҳои олии ибрат шомил буда, муттаҳидӣ ва сарҷамъӣ гувоҳӣ аз хислатҳои ҳамидаи аҳолии ин водии наздикӯҳӣ медиҳад. зеро имрӯз дар роҳи калони нақлиётгарди қалъаи Дӯст Ростровут бо харҷи 600 000 сомонӣ пули калони мошингузар мавриди истифода қарор дода шуд. тибқи иттилои масъулин дар 3 соли охир зиёда аз 10 адад ва давоми соли ҷорӣ 5 адад пули пуриқтидори мошингузар бо харҷи садҳо ҳазор сомонӣ сохта мавриди истифода қарор гирифтанд ки бо ин васила мушкилоти сокинон бартараф гардид. мардуми деҳа боз роҳ ва дигар намудҳои иншоотро сохтмонро идома дода истодаанд. алҳол сокинону соҳибкорони 5 деҳаи ҷамоати деҳоти Ростровут ва деҳаи Метки ҷамоати деҳоти Ваҳдат бо шукргузорӣ аз бунёди роҳҳои калон ва тахту ҳамвор васеъ истифода мебаранд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. бароятон беҳтарин хушиёи зиндагиро таманно дорем ва бо барномаҳои телевизиони Тоҷикистон бимонем. чойи сиёҳ бо ширинии махмалии манго ва аромати ҷалбкунандаи личи. Тес Фэнтези, фантазияи чойи пурдурахш. қаҳваи интихобшудаи арабика, таъми бой ва дурахшони қаҳваи